Ман мегӯм, рӯзои бозор гизири мо распродаж меша, бовар намекунем. Мана, ана якта хушрӯ магири, якта безеб хушмак нақди. Бародарои азиз, як қиссаи дига нақл мекунам дар бораи мардуме, ки дар деҳа зиндагӣ мекунанд, хонаҳои заминида бо коттежода зиндагӣ мекунанд. Як одам ҳамхари деревня шаҳр мера қинғолбозӣ. Ҳамун ҳар гоҳе ки дуюм этаж мебуромадай, хони ҳамун занакак корубор мекарда, кӯдаки вай занак ягон сумед ки ту бара одиқ берунада. Ягон кас пурсид, бугӯ ҷури раҳматӣ падарам омадай, сурат тайёр кайсан. И поён ягон мӯйсафед зиндагӣ мекардай, ӯ болода секс мекунад, презервативҳоро дури агароти ҳами бечори мӯйсафеда мефридан ай боло. Хай, мӯйсафед як рӯз тоқат мекунад, 2 рӯз, як рӯз Суҳробо мега: «Суҳробҷон, як дақиқа бес, ке хони шумо?» Гуфта, як ҷури отам омада, қати очам сурат тайёр кардисиям. Гуфта, бира очута бугӯ, модар туго плёнкаҳои сӯхтагиша дури агароти мода напартоя. Салому алайкум, биродарои азиз. Саломи пайғоми мо ба мардое, ки мардия мефаҳманд. Дута ай турма мегирезанд, ҷангал ба ҷангал, кӯ ба кӯ меран, ая ҷо мебуроянд, больница навиштагӣ. Хай, одамои нав гирехтагӣ минелишон, ки ҳами бидурем больница, ягон медсестра, педсестра биқапем, як отдых кунем. Больница медурян, як хат кабинети главврач медурян, главврача дар кресло даст почуша мебанданд. Главврач ҳайрон меша, мега: «Биродарон, ман нафаҳмидастам шумора, чӣ гапа иҷа, чӣ кор кардисед шумо?» Гуфта: «Короче, мо маҳбасем, мо аз зиндон гирехтагем, мо бояд ягон занахти отдых кунем, всё равно рано поздно моро меқапанд». О, гуфта, и больница инфекционная, иҷа ҳамин ҳами трипер, сифлекс, инам хеле кисилоай. Иш синиш нигоҳ када, иш синиш нигоҳ када, гуфта: «Похуй, кудомаш месулфа, ҳамуш мегӯем».